мо имрӯз ба театр на танҳо ба хотири нақш офаридан, балки ба хотири боз як чеҳраи ҷавон омадем. Немис бачаи ҷавон ки андешаҳои бисёр соф пешқадамона дорад. аз мо дида зиёдтар ба ҳошимгадо кор кард. ҳошимгадо бештар манучеро азоб дод. ба ҷои он қаҳрамоне ки тақлид ба Ҳошим Гадоев мекард, худи Ҳошим Гадоев рӯи саҳна мебарояду манучеро масалан куртаожа дар танаш медаронад. ман бисёр орзу мекардам ки дар ҷои манучер ман мебудам. бигзор масалан либоси мана медарон, бигзор куртаи мана пора пора мекард. аз удаи ҳамаи коро мебарад, барои ин режиссёр дар кор, мавзӯъ дар кор, матн дар кор. вай агар ки чӣ якпоя барояд мардум механданд, вай бачаи бойро бозӣ мекард. мехар дод задам нашуд ба ҳамн бепояфзол баромадам. манучер вақте баромад ма якбора хандам гирифт. дорем ҷое ки воқеан ба ҳам меоянд, ин бачаҳо чӣ қиёматеро ба по намехезонанд. дар як сафари кӯтоҳе ки ба театри давлатии ҷавонони тоҷикистон ба номи маҳмудҷон воҳидов доштем, каме аз дунёи ҳунари ҳунарманди ҷавони театри мазкур бароятон қисса кардем.